ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастем. Шукронаи Аллоҳ ки мо ҳам хубем, тансиятем. Хатаро чӣ хеле ки мебинен инҷама як рӯз пеш аз ида шабай мода саат 11:30-12 шабай ба фикрам инҷама орзух кардистам, орзух гирифтистам. Аллакай ман ордушта камтар равған рехтамо, камтар тоб додум шаба, камтари дигар аз рихлити ҳамроҳ кардам. Баъд камтари дига дар оби ҷӯшомадагӣ намак ҳамроҳ кардам, я ним қошиқчаву анамихе рехта хамирмона тайёр кардем. Дӯстони азиз, инҷама анамихе камтар тобуш додам, мулоимаки хушро омада. Баъд мемонем камтар дам мегирад. Духтаро гуфтанӣ будам ки хай сеюм рӯзи ида, чӣ хеле ки медонед ид 3 рӯза. Дӯстони азиз, ҳамаи шуморо ман ба рӯзи ид табрик мекунам. Ба ҳамаи шумо пеш аз ҳама саломатӣ, умри дароз ва дастархони пурфайзу баракатро хоҳонам. Дӯстони азиз, иҷа чӣ хеле ки мебинен анамихе ман мухпар надорам. Духтаро гуфтагим чанд бор фаромӯш кардам ки ба вилкарам амихе гул монумша. Баъд вақте ки мебарам ба кам кам гулш мемонам. Духтаро амихе гул мемонумша. Ман рости бисёр чирам напухтам, фақат ами барои савобаш камтар ами чӣ кардам, орзух кардам. Чӣ хеле ки мебинем мода торик нишон доиста барои ки шабай барои савобаш камтар орзух тайёр кардам. Ай хебген пухтипази бисёр ягон чӣ накардем. Духтаро чӣ хеле мебинем. Баъд чӣ кардем, орзуқом ха беҳад мулоимак омад. И рӯзи идай духтаро анамихе камтар гӯшту пиёзу картошкараву баъд помидор баргалискра анамихе андохта сирх кардем, намакш кардаму болоша мепӯшонам, дам мепартам. Анамихе духтаро мо ид карда натонистем, чунки камтар мазамон гирехт будем, бетоб шудем, барои амои ид накардем. Барои кӯдако камтарихе я дастархонча сос кардам, хушчон 6 дана. На иҷа да авқоти ма аллакай тайёр шид. Худшон 6 дана аҳмаҷони мумалҷона ид кардам. Дига мо идам накардем. Духтаро видеои ма чанд рӯз буд, дига монтажам карда нашид, монтажам накардам. Ҷои мумалҷонда пеш маистода нағма кардиста. Инамихе дӯстони азиз, умедворам ки овози маро шумо фаҳмидистем, барои ки бачаҳои ма тарах тарах кардистан. Ҷанамихе тайёр шид. Да я талеркача барои бачаҷоно кашидам. Чон 6 та хӯрдан. Дига видеорам чӣ хеле ки гуфтам видеорам накардем. Анамихе баъди вай бо и қайдига хомшӯрбо андохтам. Духтаро хомшӯрбо андохтам. гуфтам хай места мехӯрам бо барои ҳам савоби ида. И аллакай духтаро пагаша дуюм рӯзи ида. Чӣ хеле мебинӣ орзуқои ман намеқамонд. Қа бисёрам нашида буд орзуқом. Торт намеқамонд. Торт харида будем. бачаҷона торт хӯрдам. Камтари дигаша бо ма худам хӯрдам. дадаш хӯрд. Анамихе духтаро камтаракш мондак барои шумо ҳам нишон додам. Баъд иҷа хостам тарбуз, харбуз набарида будам рӯзи ид ростӣ. Дига ҳичиамо кӯдакодам кам кам бардоштемо. кӯдако 6 дана. иҷа дар ҳичи идам када намеша. иҷа тарбуз баридистам. духтаро روز تبریک است و روز تسلیت، تسلیت بر روز خاران می شود، تهنیت بر روز داران می شود. عید فطر آغاز فصل بندگی است، تا بشه فضل خدا بر زندگی است. ای که هستی طالب احسان رب، باز آ در وادی رضوان رب، باز آ در وادی رضوان رب. عید مبارک. نمیخه دوستانی عزیز، اینجا ما صبحانه بگیم سحر در نمیخه سس کردم چیزای روزی ایده تورت موندگی را بود. اینجا کودک آمدن 6 دانه. دوستانی عزیز، من در همجا ویدیوی امروز را به انجام میرسونم.
حتما فکراتون رو نویسین تا بلاگ‌های آینده در پناه خدای مهربان باشید.